ассалому алайкум, дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Шумо канали Абдуллоҳ ТВ 01-ро тамошо доред. Дӯстони азиз, имрӯз саволҳои шуморо хондаистам. Бисёр бародаромон ҳозир дар бораи билет пурсидан, яъне аз пеши ид, аз пеши наврӯзӣ билетҳо қимат мешавад ё не, як Абдулло гуфтаистам. Бародарони азиз, шумо як чира аз хотиртон набароред, ки ҳар сол аз Москва ба Тоҷикистон рафтан аз пеши ид, яъне аз пеши наврӯзӣ, ҳама вақт билетҳо қимат мешавад. Барои ҳамин хотир аз ҳозир билетҳоятонро харидорӣ карда монед. Ҳозирам ҳастанд билетҳое, ки бо лимени мисол 14,5, 15,5, 16 меояд. Ҳастанд, аз ҳозир гирифта монед бародаро. Аз пеши ид якумш билет намеёвед, дуюмш ба қимат мехаред. Аллакай аз ҳозир ина пагада уже билет нест. Яъне пага чороми марда уже билетҳо тамом шид, самолетҳо пур шиданд. Яъне барои ҳамин хотир бародаро гирифта монед заранее билетатона заранее гирифта монед, хеле хуб мешавад. Ана бародароне ки аз Тоҷикистон баъди ид, баъди наврӯзӣ мебиён меган, ӯ бародаро ӯам аз ҳозир билеташонро харидорӣ карда монанд, барое ки баъди наврӯзӣ, баъди ид аз Тоҷикистон билетҳо қимат мешавад. Аз Тоҷикистон касоне ки омаданӣ ҳаст, аз ҳозир билетҳоятонро харидорӣ карда монед, ки рӯзҳои наздик билетҳо аз Тоҷикистон қимат мешавад. Яъне бисёр бародаромон аз Тоҷикистон ба Москва ёки Казан ёки Уфа ёки Екатеринбург ёки Санкт-Петербург омадан сар мекунанд. Яъне чӣ қадар продажаи билет бисёр шавад, ҳамин қадар билет боло меравад, яъне қимат мешавад. Барои ҳамин хотир кадом бародаро ки моҳи апрелда омаданин, аз ҳозирам метавонед билетатонро харидорӣ карда монед. Баъд саволи бисёртарин ки ҳаминҷа ман хондаистам, кадом аэропорт равои Москва тинчтарая? Бародарони азиз, ҳамин хел мегумтон, ки аэропортҳои Москва ҳамаш почти як хел проверкатон мекунанд. Ҳозирашта бо лимени аэропорти Домодедово ва аэропорти Жуковский ва аэропорти Внуково бо лимени, не ки аз 2 соат то 8 соата проверкаҳошон ҳаст, тафтишотшон. Яъне иношам ба инобат гирем. Вақте шумо аэропорт мебиёед ёки ду рейс якбора мебиёянд, ду рейс агар як ҷоя фуроянд, шумо фараз кунед, ки 180 одам биёранд, 300 чанд одам мешавад мисол. Барои ҳамин хотирам долго мебироянд. Баъзеҳо мебироянд 2 соат, баъзеҳо мебироянд 3 соат, баъзеҳо мебироянд 4 соат, баъзеҳо мебироянд 7 соат. Инаша фақат Аллоҳ медонад, аз насиби тақдириш медонад. хай ҳозираш там хел проверка кардан, тафтишоти иловагӣ, яъне иловагӣ мешавад ам хел. Ана баъд меган, ки аз ҳамин Москва аз чӣ сабаб мегардонанд? Одамое ки пеш бедокумент гаштагианд, ёки одамое ки қалбакӣ регистратсия гаштагианд, қалбакӣ чекокатӣ гаштагианд ва қалбакӣ печатҳо доранд дар паспорташон. Ана ҳамин ҳолатҳо бошанд, ҳаминро гардонданашон мумкинанд. Ҳамара не, байнишон кадомаш махқул намешавад, баҳона карда ҳамин чизҳоро гардонданашон мумкинанд. Ва шумо мепурсед, ки кадом областҳо биёем тинчтарай мегин. Бародарони азиз, агар област тарафҳои Уфа ёки Екатеринбург ёки Новосибирск ва Казан, ҳамин тарафҳо ба нисбати Москва камтар тинчтаранд меган. Мо чанд бародароро билет гирифтем, ҳамин як ду рӯз пешам Уфа бародаро омаданд, меган хеле тинч гузаштем. Самара ин тарафҳоам тинчтаранд меган. хай кадоме ки худашда уверене ки набоша, ҳамон тараф риск кунанд, не ки ҳамон тарафам рафтан, пас аз насиби тақдиртон мебинем бародаро. Дар он ҷо проверка мекунанд, паспортотон мегиранд, як чанд минут як чанд соат мехапандтон бародаро. Иношам ба инобат гирем. Просто так хел ранги аввала меомадем, паспортни контрол мегузаштем, хеле ҳолатҳо нест. хай наворомонро падилитса кунед, лайк гузаронед. кадоме шумо дар билети ҳавопаймо лозим мешавад, иншааллоҳ номерои максмон дар рӯи экран ҳаст ва телеграм нависонед. Иншааллоҳ мо билетҳои шуморо мегирем ба сари баланд.
мепаред мебиед, аз Москва ҳам мепаред меравед. Сарбаланд хон обод бошед. Раҳмати калом бародарон азиз.